дар як шаҳр дукони махсусе боз мешавад, ки дар он мардон метавонанд зан интихоб кунанд. аммо ин дукон як қоидаи ҷолиб дошт. ҳар мард фақат як маротиба метавонад вориди ин дукон шавад. аввал ба ошёнаи якум мебарояд. агар занҳои он ҷо писандаш нашуданд, метавонанд ба ошонаи дуюм барояд, вале ҳаргиз ҳақ надоранд ба ошонаи поёнӣ баргардад. як мард ба дукон омад то барои худ ҳамсар интихоб кунад. дар даромадгоҳи ошонаи якум навиштаҷот буд: занҳое ки кор мекунанд ва ба худо имон доранд. мард гуфт: ин хуб аст, аммо шояд боло беҳтар бошад, ва ба ошёнаи дуюм баромад. дар он ҷо навишта шуда буд: занҳое ки кор мекунанд, ба худо имон доранд ва шавҳарҳояшонро дӯст медоранд. мард бо худ гуфт: аҷиб, аммо шояд боло боз ҳам беҳтар аст, ва ба ошонаи сеюм баромад. он ҷо навишта буд: занҳое ки кор мекунанд, ба худо имон доранд, шавҳарҳояшонро дӯст медоранд ва зебо ҳастанд. мард ба ҳаяҷон омада ва гуфт: инҳо аълоанд, вале мебинам ки ҳар қадар боло равам, сифати беҳтар пайдо мешавад, ва ба ошёнаи чаҳорум баром. дар он ҷо навишта шуда буд: занҳое ки кор мекунанд, ба худо имон доранд, шавҳарҳояшонро дӯст медоранд, зебо ҳастанд ва хешовандони шавҳарро низ дӯст медоранд. мард бо хурсандӣ гуфт: ин орзуи ҳар мард аст, вале боз мебинам шояд беҳтар шавад, ва ба ошонаи панҷум баромад. он ҷо навишта шуда буд: занҳое ки кор мекунанд, ба худо имон доранд, шавҳарҳояшонро дӯст медоранд, зебоанд, хешовандони шавҳарро дӯст медоранд ва дар хароҷоти рӯзғор саҳм мегиранд. мард гуфт: ин комилан беҳтар аст, аммо чаро боз нагузарам? шояд каси беҳтар бошад, ва ба ошонаи шашум баром. дар он ҷо навишта буд: занҳое ки кор мекунанд, ба худо имон доранд, шавҳарҳояшонро дӯст медоранд, зебоанд, хешовандони шавҳарро дӯст медоранд, дар хароҷоти рӯзғор саҳм мегиранд ва эҳсосоти ошиқона доранд. занҳои романтик. мард хеле шод шуд, вале боз гуфт: чаро ба охирин ошона наравам? ниҳоят ба ошонаи ҳафтум баромад. он ҷо дар даромад навишта шуда буд: меҳмони азиз, шумо мизоҷи рақами 76,453,219 мебошед. дар ин ошона ҳеҷ зане нест. ин ошона далели он аст ки мардонро ҳаргиз қонеъ карда намешавад. ба дукони мо ташриф оварда хуш омадед. ташаккур мегӯем. ҳангоми фаромадан эҳтиёт кунед. ба шумо зиндагии хуш орзумандем. дӯстони азиз, ин ҳикоя бо ҳазлу ҳикмат нишон медиҳад, ки инсон, махсусан баъзи мардон, ҳамеша дар пайи беҳтарину беҳтарин аст ва метавонад имкони хубро аз даст диҳад, танҳо барои он ки боз ҳам чизи беҳтарро меҷӯяд. шумо чӣ мегӯед? ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.